дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тоҷикистон мехоҳад аз қазоқистон маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъ ворид кунад. бо гулу оркестру мусиқӣ низомиёни пойгоҳи 201 муаллимонро табрик карданд. миллионҳо қарз. афғонистон аз тоҷикистон хоҳиш мекунад ки интиқоли барқро қатъ накунад. тафсилоти худкушии корманди амонатбонк дар айни. чаро ғиёсиддин худро ба дор овехт. ду зодаи тоҷикистон дар Петербург барои рабудани як зан дастгир шуданд. нақшҳои осмонӣ. Русия ҳайати бозигарони синаморо ба кайҳон фиристод. дар қазоқистон масъалаи ворид намудани маҳсулоти нафтӣ ва газ ба ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ гардид, хабар медиҳад вазорати корҳои дохилӣ. ба иттилои манбаъ масъалаи мазкурро сафири Тоҷикистон дар он кишвар Хайрулло Ибодзода ва муовини вазири энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон Шариф Худобахш бо Асет Магаумов, муовини вазири энергетикаи Қазоқистон баррасӣ карданд. манбаъ меафзояд, дар мулоқот инчунин намояндагони хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон, роҳбарони ширкатҳои қазоқистони Казмунайгаз ва Тенгиз Шевройл иштирок доштанд. ҷонибҳо масъалаҳои рушду тавсеяи ҳамкориҳои дуҷониба, таҳвил додани маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъ ба Тоҷикистон, имзои шартномаҳо миёни воридкунандагони тоҷикистонӣ ва корхонаҳои истеҳсолии қазоқистонӣ дар самтҳои мазкурро баррасӣ карданд. илова бар ин, имконияти татбиқи меъёри сифрии хироҷҳои гумрукӣ зимни анҷоми амалиёти дахлдори тиҷоратӣ низ мавриди баҳси ҷонибҳо қарор гирифт. маркази матбуотии пойгоҳи низомии 201 Русия дар Тоҷикистон мегӯяд, субҳи санаи 5 октябр дар даромадгоҳи ҳавлии мактаб гурӯҳи навозандагони низомӣ муаллимони мактаби рақами 6-ро бо мусиқии шод истиқбол гирифтанд ва сарбозони батальони иктишофӣ бо либоси размии ратаник бо тавзеи гулҳои тоза муаллимонро табрик гуфтанд. гурӯҳи овозии қалъаи ҷанубӣ ба унвони ҳадияи оҳангҳои мавриди алоқаи муаллимони русиягиро иҷро кард, гуфт манбаъ. бино ба ин манбаъ ҳамчунин дар ин рӯз афсарони полиси низомӣ ҳамроҳ бо сарбозони ҷавон аз Наталья Фёдоровна Лунева, як собиқадори меҳнат ки беш аз 45 соли умри худро сарфи омӯзишу тарбияи бачагон кардааст, хабар гирифтанд. сарбозон ба ӯ гул тӯҳфа карда аз кори бузурги ӯ қадрдонӣ намуданд. дар маҷмӯъ ҳудуди 80 муаллим дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ки беш аз 1000 кӯдаки низомиён ва ғайринизомиёни пойгоҳи 201 Русияро омӯзиш медиҳанд. ширкати энержияи Афғонистон ДЭПС аз Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Туркманистон хостааст ки интиқоли барқ ба ин кишварро қатъ накунанд, менависад Тулӯ Ньюз. манбаъ қайд мекунад ки қарзи Афғонистон барои барқ тақрибан $62 миллион аст. роҳбарияти ДЭПС дар муроҷиати худ ваъда додааст ки қарзро пардохт мекунад. илова бар ин, ширкат ба миссияи кӯмаки Созмони Милали Муттаҳид дар Афғонистон муроҷиат кард. намояндагони ДЭПС қайд карданд ки дар сурати мавҷуд набудани манбаъҳои маблағгузорӣ новобаста аз вазъи молиявии онҳо маҷбуранд қарзҳои афғонҳоро аз байн баранд. ба гуфтаи собиқ роҳбари корпоратсия Довуд Нурзай, қатъ шудани барқ на танҳо дар Кобул, балки дар саросари Афғонистон ба фалокати башарӣ оварда мерасонад. вазъият аз он иборат аст ки дар соли 2021 дар натиҷаи хушксолӣ захираҳои гидроэнергетикӣ дар ин ҷумҳурӣ кам шуданд. Нурзай қайд кард ки ҳоло дар кишвар камбуди барқ вуҷуд надорад. баъди ҷустуҷӯ ва такопӯи зиёд, аҳли хонавода Ғиёсиддин Аюбзода, корманди амонатбонк дар деҳаи Ревади ноҳияи Айниро аз ҷое пайдо карданд ки ҷисми беҷони ӯ дар ҳалқаи дор овезон буд. ин ҳодисаи мудҳиш бегоҳии дирӯз дар утоқи амонатбонк дар деҳаи Реват рух додааст ва фиғони пайвандони Аюбзода ноҳияи Айниро такон дод. ҳодисаи даст ба худкушӣ задани ин корманди амонатбонк дар ноҳияи Айниро мақомоти ҳифзи ҳуқуқ таҳқиқ доранд. як масъули ҷамоати Урметан ба шарти зикр накардани номаш баъзе аз ҷузъиёти худкушии Ғиёсиддин Аюбзодаро бар асоси суҳбат бо волидонаш тавзеҳ дод. ӯ гуфт ин корманди амонатбонк саҳари санаи 4 октябр ба волидонаш гуфтааст ки имрӯз ба маркази ноҳия меравад, вале бо ҳамин то бегоҳ дигар ба хона барнагашта дар утоқи кориаш худро ба дор овехтааст. як бачаи бо ахлоқ буд, муомилааш бо мардум хеле хуб буд. он рӯз аз хона баромада то дери бегоҳ барнагаштааст, телефонаш ҳам ба занҳо ҷавоб надод
додааст. ин ҳолат аҳли хонаводаашро дар ҳолати хавотирӣ гузоштааст. ҳама ба ҷустуҷӯ сар мекунанд. вақте дари утоқи кориашро боз мекунанд ки аллакай ҷисмаш дар таноби овезон аст. чаро даст ба ин кор задааст барои аҳли ҷамоат муаммо аст, иброз намуд манбаъ. ба иттилои манобеъ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар пайи таҳқиқи худкушии корманди амонатбонк дар рӯи мизи корӣ навиштаҷоти иборат аз 6-7 саҳифагӣ дарёфт намуданд ки Аюбзода пеш аз ба дор кашиданаш онро навиштааст. ба гуфтаи манобеъ, аз амонатбонк дар он навиштаҷот Ғиёсиддин дар бораи муомилоти пулӣ аз ҷумла доду гирифти беш аз 140 000 сомонӣ бо чанде аз сокинони деҳоти айнӣ гуфтааст. Ғиёсиддин Аюбзода ҳамагӣ 27 сол дошт ва чанд соли охир мин ҳайси сардори як нуқтаи хидматрасони амонатбонк дар ревади айнӣ фаъолият мекард. ин нуқтаи бонк асосан барои пардохти пули нафақаи сокинони деҳа ташкил карда шудааст. хонаводаи Аюбзода аз нафарони зиёии деҳаи айнӣ маҳсуб шуда падар ва модараш ҳарду муаллим мебошанд. иллати даст ба худкушӣ задани Ғиёсиддин то ҳол барои аҳли хонаводааш муаммо аст. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ноҳияи айнӣ ба таҳқиқи ҳодисаи даст ба худовезӣ задани корманди амонатбонк шурӯъ намуданд. ду марди зодаи Тоҷикистон солҳои таваллудашон 1981 ва 1991 дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия бо иттиҳоми латукӯб ва рабудани як зани миёнсол дастгир шуданд. Полиси Петербург видеои лаҳзаи латукӯб ва рабудани ин зани соли таваллудаш 1969-ро нашр кардааст. бино ба фарзияи мақомот, субҳи 4 октябр соати 7:22 ба полис хабар доданд ки дар парковкаи назди бинои рақами 6 дар кӯчаи Пейзажная марде як занро латукӯб дорад. кормандони полис соати 7:28 ба ҷои ҳодиса расиданд, вале он мард занро ба мошини Hyundai Solaris бор карда бо як шарикаш рабудааст. кормандони полис муайян карданд ки марди одамрабо Рустам ном дошта, ягон 2 ҳафта пеш дар интернет бо ин зан шинос шудааст. дар мулоқоти аввал зан пешниҳоди Рустамро гӯё рад мекунад ва ӯ аз ин ба хашм омада ӯро медузад. занро ба беруни шаҳр бурданӣ буданд, вале дар роҳ бензинашон тамом мешавад ва одамрабоён барои харидани бензин ба як нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ медароянд. дар он ҷо зан аз дохили мошин гурехта дар даруни ҳоҷатхона пинҳон мешавад ва дарро аз дарун баста ба ёрӣ даъват мекунад. одамрабоён аввал кӯшиш карданд ки дари ҳоҷатхонаро зада шикананд, вале кормандони нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ба полис занг заданд ва одамрабоён фирор карданд. кормандони полис ҷабрдидаро ба бемористон бурда баъди муддати кӯтоҳӣ гумонбаршавандаҳоро дар хиёбони Гражданский дастгир карданд. киштии кайҳонии Союз МС-19 бо ҳайати синамогарон ба пойгоҳи байналмилалии кайҳонӣ фиристода шуд. дар пойгоҳи байналмилалии кайҳонӣ сабти филми «Чолиш» яъне «Вызов» бо иштироки ҳунарпеша Юлия Пересилд ва коргардон Клим Шипенко сурат мегирад. онҳоро дар ин парвоз кайҳоннаварди Роскосмос Антон Шкаплеров ҳамроҳӣ мекунад. чунин ташаббус бори аввал татбиқ шуда ҳайати синамогарон дар кайҳон ҳудуди 12 рӯз қарор хоҳанд дошт. бар асоси барномаи филм қаҳрамони Пересилд табибест ки барои наҷоти кайҳоннавард ба кайҳон парвоз мекунад. пеш аз парвоз иштирокдорони он марҳилаи омодагиро гузашта, баъди бозгашташон ба замин марҳилаи барқарорсозӣ дар назар аст. парвози киштиҳои кайҳонии Союз 2-1А бо союзом МС-19 аз майдони 31-уми космодроми Байконур соати 11:55 бо вақти Москав парвоз кард. киштӣ ба масири парвозаш дар атрофи замин баъди 9 дақиқа расид. маврид ба зикр аст ки сабти филми «Чолиш» барои Роскосмос имкон дод ки омодасозии фаврии мутахассисони берун аз соҳаи кайҳоннавардиро озмоиш намояд. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. то барномаи дигар, дар амони худо бошед. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.